дар семинари омӯзишие ки барои сохтмончиён дар шаҳрҳои ҳисор ва турсунзода ташкил ва гузонда шуд, мутахассисони баландпояи сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда барои устоҳои маҳаллӣ истифодаи маҳсулоти корхонаи истеҳсоли рангу бор ва дигар маҳсулоти сохтмонӣ, усулу тарзҳои навтарин ва технологияҳои замонавиро омӯзонданд. ҳамзамон ба ҳозирӣ нозукиҳои истифодаи андомаҳои минералӣ, зардеворҳои моеъ, омехтаҳои хушк ва рангҳои рӯи бетону асфалт ки дар корхонаи силкоат истеҳсол мешавад, тариқи ҳам назариявӣ ва ҳам амалӣ манзури устоҳо карда шуд. чорабиниҳои мазкур мутобиқи дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди саноаткунонии иқтисодиёти мамлакат, яъне ҳадафи чоруми стратегия аст, ташкил ва гузонда мешавад. дар ин паёми ин дафъаи худ ҷаноби олӣ бисёр масъалаҳои умдаи рӯз ва ҳамзамон яке аз масъалаҳои умдатарин ин ҳам бошад саноаткунонии ҷумҳурии тоҷикистонро масъалагузорӣ карданд, вазифагузорӣ карданд ва ба ин маънӣ имрӯз тамоми соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар самти истеҳсол кору фаъолият доранд, ин даъвату дастури ҷаноби олиро ҳамчун байрақ барои худ қабул намуданд ва барои боз ҳам бештар рушд додани саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадриҷан аз кишвари аграрӣ гузаштан ба кишвари агросаноатӣ кӯшишҳо ба харҷ медиҳанд. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди силкоат моҳи майи соли 2011 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда шуда, мақсади асосии он бунёди корхонаи муштарак, коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, ташкил намудани ҷойҳои нави корӣ ва бо ин васила баланд бардоштани некуаҳволии мардуми Тоҷикистон мебошад. фаъолияти асосии ширкат истеҳсолот ва фурӯши маҳсулоти ранг мебошад. Ногуфта намояд ки ашёи хоми маҳсулоти номбардшуда аксаран аз маъданҳои ватан истифода мешаванд ки барои рақобатпазирии нархҳо манфиати калон дорад. бо истифодаи имкониятҳои хеле зиёди Тоҷикистон ман дар назар дорам аз нуқтаи назари ашёи хом ва аз тарафи дигар мутахассисони хеле баландпоя ва қувваи корӣ, Тоҷикистон қудрати зиёд кардан ва афзудани потенсиал ё иқтидори экспортии худро, яъне содироти худро дорад ва ман бовари комил дорам ки солҳои наздик бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукуматҳои маҳаллӣ мо метавонем ин дастуру супориши ҷаноби олиро иҷро карда бошем. итминони комил аст ки бинокорон ва сохтмончиён аз семинари омӯзишӣ ба худ таъссуроти хуб гирифта барои ободӣ ва рушду нумӯи минтақа тамоми дониш, малака ва қувваи бозувони худро ба кор мебаранд ва кӯшиш менамоянд ки дар ободӣ ва созандагии ватан ҳиссаи худро гузоранд.